аз миёни варзигарони тоҷик дар рӯзи дуюми сабқатҳои гранд-слами Абу-Даби 2023 оид ба ҷудо Беҳрӯз Хоҷазода ба майдон баромад. Хоҷазода дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо ҳамтои хеш аз Амороти Муттаҳидаи Араб Карим Абдуллоев рақобат намуд. Дар нерӯсанҷии мазкур барандаи нишони биринҷии 19-умин бозиҳои Осиёи Ҳанжоу 2022 ва финалисти мусобиқаи устодони ҷудои ҷаҳонӣ Венгрия 2023 Беҳрӯз Хоҷазода ғайриинтизор аз ин ҳарифи начандон пурқуввати хеш шикаст хӯрд. Дар сонияҳои охири вақти асосии дидор ҷудокори Амороти Муттаҳидаи Араб бо иҷрои як усул имтиёзи вазари кор кард ва рӯи хешро ба даври сеюми гранд-слами Абу-Даби ҳамвор сохт. ҷудокори дигари тоҷик Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 кило ҳунарнамоии хешро дар тоскулои бузурги Абу-Даби аз даври дуюм бар муқобили Николас Йонезукаи амрикоӣ оғоз намуд. Дар сонияҳои аввали ин рақобат Сомон аз як имконияти мусоид истифода намуда имтиёзи вазари ба даст овард ва дар охири нерӯсанҷӣ рақибашро дар ҳолати осайкоми нигоҳ дошта рӯи хешро ба даври сеюми мусобиқа ҳамвор кард. дар даври сеюми гранд-слами Абу-Даби 2023 барандаи нишони заррини 19-умин бозиҳои осиёӣ Сомон Маҳмадбеков бо ҷудокори 24-солаи итолиёвӣ Гамба Ҷакомо нерӯсанҷӣ кард. мутаассифона яке аз умедҳои ҷудои тоҷик дар ин тоскулои бузург Сомон Маҳмадбеков аз ин ҳарифи итолиёвӣ хеш шикаст хӯрд. дар сонияҳои аввали Голден Скор Гамба бо иҷрои як усул имтиёзи вазаре ба даст оварда дар ин рақобат даст боло шуд. ҳамин тариқ рӯзи дуюми гранд-слами Абу-Даби 2023 низ барои варзигарони тоҷик бидуни натиҷаи назаррас ба анҷом расид. дар рӯзи охири мусобиқаи мазкур Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни то 90 кило ва Эмомризо Анварзода дар вазни то 100 кило кишвари моро намояндагӣ хоҳанд кард.